Оҳ Санамо, инро чӣ хел ба ман раво дидӣ? Ҳа? Аҳа, Ҳиҷрӣ? Ҳиҷрӣ? Чӣ гап аст? Чӣ шудааст ба ту? Ҳеҷ. Напурс, акай Шавкат. Охир ӯ пурсид ку чӣ шудааст. А бача, пурсидем, ҷавоб бите охи. Санам номзадиамонро барҳам дод. Чӣ гуфти, сай? Барои чӣ отказ кардӣ, сай? И чи ай? Дар дасту чи хаса хапидӣ? Ана ангуштарин. А, ё бояд ҳамдигарро мегирифтанд, бахтшон омад накард. А бачаи чилики Санами қағафс будай? Биё, бародарам, инҷо бишин. Бишин. Бишин, бишин. Ҳиҷрӣ, ман ангуштаринта бигир. Хош. Ҳамера харида будиш? Ҳо, ака. И пал ранги фиёно будай. Ба и чӣ хеле ши? Охир Пала Ҷамол гуфтани одам Санам ва оилашро дуздид. Ҷанговар бошад, онҳоро наҷот дод. Корҳо тамом шуд. Ин ба номзадитон чӣ алоқа дорад? Охир ака, Санам мегӯяд, ки чаро доимо ҷанговар омада маро наҷот медиҳаду ту наҷот намедиҳӣ. Ба сӯям доду вой карда гуфт, ки номзадӣ тамом, чала магардон дод. И қаб бемаъне будай. Ба ҳамаи кор ҳаминай? Танҳо ин мебуд, ба хайр буд. Падару модари Санам ба ман хиёнат карданд. Гуфтанд, ки аз ин пас домоди мо ту нестӣ, балки ҷанговар аст. Яке дар таги ҳамин ниқоби ҷанговар қадами қурбон боша, баъд духтарта мебура метиш. И одамо беақл шидан, ба худо. Ҳозир дар таи под Лекси 570 набоша ку, духтарша наметата, мегарди, ба худо, и чӣ замона? Бале. Тоба, тоба. Охир онҳо хоҳиши ҳиҷриро қабул карда надоштанд. Маълум буда Чӣ? Ин беқувват аст. Вале айб аст охир. Ин одам қаҳрамон нест гуфта, номзадиро барҳам дод, аз ин хел кор мешавад. Муҳим ба қуввати одам нест, имон бояд ба қувват бошад, Самир. Ҷавони хуб, ман масъаларо аз решааш маълум кардан мехоҳам. Бе ин ҳам масъаларо решакан карда болои замин парфтагианд. Ягон роҳи ҳал дошта бошӣ, бугӯ. Дорам. Чия? Роҳи ҳал ин аст. Роҳи ҳал нест, роҳи ҳал надорад. Пу, худо ҷунамаргат кунад, Самир. Одами беақл. Дамта бигӣ? Роҳи ҳалла меёбум. Ёфтам. Аз русӣ? Аз русӣ ёфтам. Як фикри супер дорам. Чӣ ёфтӣ ту? Ту ҷанговарро лату кӯб кунӣ, домод кӣ мешавад? Ҷанговар. Савола такрор менам. Ту ҷанговарро лату кӯб кунӣ, домод кӣ мешавад? Ҷанговар мешавад. Э, хоҳар ё чат бумра, дамта бигӣ, ман ира пурсидестам, беақл. Ҷура, охир ин ҷанговарро чӣ хел мезанад? Бале, акай Шавкат, ман ҷанговарро чӣ хел мезанам? Ҷанговар ман мешавам, ту мара задан мегирӣ. Ба фикрам нақшаро фаҳмидӣ, гӯшотон ҷумида. Дар пеши авлоду аҷдоди Санам ман ҷанговар мешавам, Ҳиҷрӣ меоя, мара дар замин меғавҷа, меғавҷа, чунон мезана. Ана ба ман мегрезум, ту шеф мешӣ. Қаҳрамони мо Ҳиҷрӣ, Санам бошад, аз они Ҳиҷрӣ мешавад. Хаба кор ки ҳал шуд, долаи моро фуромӯш намекунӣ. Бисёр хуб, вале ман як чизро нафаҳмидам. Чаро нафаҳмидӣ, ҳайвон? Ку бугӯ, гӯш кунам. Ҷураҷон, ҳамаи шатаро ту мехӯрӣ, ҳама хел не? Иш ба гардани ман, фикр накун. Окей. Ҳамин либосҳои ҷанговарро ёфтан дар кора. Чаро ба ман нигоҳ мекунед? Ман надорам. Ҳиҷрӣ, нақшамон оддиай. Ман ҳоли байни ҳавлӣ мерам, баъд ту меоӣ ау тараф, тарафи ман воима мекунӣ, маро таҳдид мекунӣ, фаҳмидӣ? Вақте ки авлодаи арӯсут болои ҳавлӣ баромада, баъд ту ҷура ба мара дар замин меафтонӣ, шапидан мегирӣ, фаҳмидӣ? Задан гир, натарс, ман намезанам та. Ҳамин дар аъзои баданум назан, дига дар любой ҷом задан гир, фаҳмидӣ? Ҳамаш ҳамин қадар? Ҳова, ягон ҷои қинӣ надора. Ҳалай. Э, тамом, акай Шавкат, ин хел бошад осон. Ҳиҷрӣ, ҳамин гурдаи чапам оператсия кардаге, дамҷа назанӣ бо, эҳтиёт куда. Ҳо. Биё ачо худ кун ҷура. Ғолибият муборак шавад. Арӯсут насибут кунад. Акай Шавкат. Бифармо. Агар ҳамин кор шавад, биҳиш меравӣ. Қурбонат шавам, морам барои ҳамин хел савоб гирем гуфта. Самир, чашмота калон кушо, нигоҳ ку, ҷанговар наёя бо. Шавкат, бо либосҳоят кушти бобота. Вазифаи ту чи аст? Шухер. Охир ман шуморо тамошо мекунам, ягон кори хатое шавад хабар медиҳам, ҳама якҷоя мегурезем. Тамом. Ғолибиятамон муборак шавад, дармони Худо. Ҳамамон якҷоя ғолиб мешавем. Иншоллоҳ. Чаро дӯстдоштаи дигар касро бо чашми бад нигоҳ мекунӣ? Ҳиҷрӣ? Ин садои муаззин нест? Ба фикрам ӯст. Ба худо ки ӯст. Рафтем бинем. Кори кардаатро бин. Ин магар ба ту мезебад? Мо боз туро мардак фикр мекардем. Ҷанговар? Домодам? Ҳиҷрӣ? Маро гӯш кун, Ҷанговар. Чӣ мегӯй? Аз дӯстдоштаи ман дур мешавӣ. Он духтар арӯси ман аст. Дигар туро дар назди ӯ набинам, вагарна аҳволи ту бад мешавад. Инам хеле ҳиҷрӣ гап зад. Ай, ин муаззин девонаи тайёр шудааст ку? Намефаҳмам, ба худаш боварӣ дорад аз барои Худо. Ҷанговар, писарам, ба ту дурӯғ мегӯяд. Бо санам номзад нестанд. Ӯро зан, писарам, зан. Сафсата нагӯ, Чаман. Чаро ӯро занад? Ҳиҷрӣ, писарам, кани ту ба хонаат бирав. Аз ӯ шата хӯрданат лозим нест. Парво накунед, падарҷон. Ҳозир ҷазои ҷанговарро дода зуд меоям. Шумо чой дам кунед, чойнӯшӣ меоям. Гӯш кун, Ҷанговар. Охирон бор мегӯям, дигар туро дар ин ҷо набинам. Аз дӯстдоштаам дур мешавӣ, вагарна туро бисёр сахт мезанам. Туро дӯст намедорам. Дигар дӯстдоштаи ту нестам. Ҷони ширин, ин қадар ҷанга макун. Аз барои ҷанговар шуда дилтанга макун. Ман ҳозир ӯро лату кӯб карда дубора дили туро ба даст меорам. Аҳа, ҷанговарро лату кӯб мекардааст. Ай, ай, Ҷанговар, писарам, ӯ чиҳо мегӯяд, а? Бизан ӯро, зан. Ҳаракати Шавкатро бубинӣ, ё Худоё, тоба. Ака Шавкат? Ич хеле приёмад? А бача, мо ҳам дар вақташ машқ кардагем. Зури бади, ака. Гуфтум ку ғайри аъзои баданам дар куҷое мефора задаам бигӣ. Фаҳмидӣ? Ҷанговар, ҳиҷриро назан, илтимос. Танҳоро каме битарсону халос. Духтарам, ту чаро кордор мешавӣ? Бигзор каме не, хуб занад ӯро. Ҷанговар, зан, писарам, зан ӯро. Ҷанговар, ист, ҳиҷриро назан. Сахти бад задам, ака Шавкат. Е, бача, уста бизан, нофун дар кард. Ҳамон дигар намезанам. Аз ин пас бо ақл шав, Ҷанговар. Ба ту чӣ гуфтам, Ҷанговар? Аз ин ҷо дур мешавӣ. Дигар туро дар назди дӯстдоштам набинам. Фаҳмидӣ? Кани ин ҷо биё, биё. Боварам намеояд. Ҳиҷри ҷанговарро зада истодааст магар? Не, ҷонам, ин ғайриимкон аст. Чӣ хел муаззин ҷанговарро мезадааст? Ҳеҷ ин хел шуда наметавонад. Аҷоиб. Ҳиҷрӣ, боз бизан ҷанговарро. Бизан, боз ҳам бизан. Чӣ қадар маро дӯст доштанатро нишон бидеҳ. Парво накун, ҷони ширин. Инаш барои ту. Одами пас. Ай, тоқат кун, тоқат кун, писарам. Ҳозир меоям, меоям. Ҳиҷрӣ, ту бародарӣ. Ҳамо ки омаданд, я мушти дигар дар он бизан, фаҳмидӣ? Майлаш? Тамом, ака Шавкат. Ку меомаданд? Барои ки ман давлини пас шед. Не, ҳоло наомаданд. Ҳама ки омаданд, қурсоқ ман бақапу дар таи фукум якта бизан. Тамом. Ана ин хелисто? Не, дар ин тараф назан ки дандонам пломба дорад, нашикана. Ай тараф зан. Тамом. Исто, ака. Ранги кинои ҳиндӣ бизан, бишака нараса. Ай! Э, бача, ҳиҷрӣ сахт задиста. Аз дӯстдоштаам дур мешавӣ. Чанд бор ба ту гӯям? Ҳиҷрӣ Шавкатшоҳро аз русӣ зада истодааст. Ӯ одами паст, нобакор, аблаҳ, одами паст, ҳайвон, одам нести ту. Э ҳиҷрӣ, э бача, оста бизан, ман Шавкату мохи накушим. Э хуб аст, яка Шавкат. Э дар гурдам зади, ай. Омадам, домодам. Ака Шавкат, ака Шавкат. Ай. Намур, ака Шавкат. Ай, ту киро мезанӣ, а? Киро? А? Домоди ман, ай. Ай, домодам, хез. Туро сахт зад, а, писарам? Ай, хез, ай, писарам. Биё, домодам, биё. Ай, ҷони ман, ай, домодам. Ту ҳайвонӣ, сахти бад задӣ. Ай, дида истодаи, Қодир, чӣ хел домодамонро задааст, ваҳшӣ. Ҳалолат бод, Ҳиҷрӣ. Раҳмат, падарҷон, ташаккур. Яъне дар ту қувваи имон он қадар бисёр будааст, ки ҷанговарро мезадаи. Ҳалолат бод, писарам. Майдача. Ай, Қодир, намешунавӣ магар? Домодамонро задааст, домодамонро. Ба худо, занакҷон, боз наранҷад ҷанговар. Чӣ хел шатта хӯрд, ё худоё! Акнун ин хел шуд, Қодир? Бале, ҳамааш дар назди чашмонам шуд охир. Ҷанговарро задӣ, Ҳиҷрӣ. Аз ин пас маро ту худат наҷот медиҳӣ. Э, не, не, намешавад, не. Ман танҳо як домод дорам. Маро танҳо домоди худам наҷот медиҳад. Ӯ домодҷонам. Э?